дӯстони ман, зиндагӣ монанди чархофалаке ҳаст. ба мисоле вақте парранда зинда аст, мӯрчаҳоро мехӯрад. вақте мемирад, мӯрчаҳо ӯро мехӯранд. мисоли дигар, аз як дарахт миллионҳо донаи гӯгирд омода мекунанд, вале барои сӯзондани миллионҳо дарахт як донаи гӯгирд кифоя аст. пас ҳаёт якранг нест, ҳар кор шуданаш мумкин. имрӯз ки тавон дорӣ, аз худ поёнтарро ҳақир машуморӣ. замоне мерасад, он поин буда зуру тавон пайдо мекунад ва он чие ки бо ӯ кардед, бо шумо низ анҷом хоҳад дод.